Ин рӯйдоди муҳими сиёсӣ, даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат, бори дигар нишон дод, ки фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Сарфармондеҳи Олии Қувваҳои Мусаллаҳ, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби сокинони боҳимату шарафманди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба хушӣ пазируфта шуда, дар рӯзи якуми даъват нақшаи он бо дастҷамъии қадимаи мардуми барзиёд иҷро гардид ва самимона дар амал татбиқ гардид. Хизмат дар сафи артиши миллӣ барои ҳар як ҷавон мояи ифтихор буда, ҳамчун мактаби ҷасорат, матонат, мардонагӣ ва садоқат ба ватан ва халқи шарифи Тоҷикистон маҳсуб мешавад. Модари ҷоно, дуо кун, ман ба хизмат меравам. Шукри ин рӯзи Худо кун, ман ба хизмат меравам. Марзу буми кишварамро посбонӣ мекунам. Дасти худ сӯи само кун, ман ба хизмат меравам. Хизмати модар ватан ин хизмати мардонагист. Ғуссаро аз дил раҳо кун, ман ба хизмат меравам. Мо, ҷавонони насли истиқлолият, худ ихтиёрӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз пайвастем. Шарту шароит дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва тамоми қушунҳои сарҳадӣ рӯз аз рӯз беҳтару хубтар гашта истодааст ва мо, ҷавонон, ваъда медиҳем, ки содиқона ва суфдилона ба халқу миллати худ хизмат менамоем. Хизматчиёни ҳарбии тоҷик бо сарбаландӣ ва бо дилу ҷони хеш сарҳади Тоҷикистонро ҳимоя карда, барои бартараф намудани таҳдиду хатарҳои дохиливу хориҷӣ мунтазам хизмати худро мукаммал ва муассир мекунанд, ки ҷавонони боғайрати вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон низ дар сафи онҳо саҳмгузор мебошанд. Бо ғамхориҳои пайвастаи Пешвои миллат инфрасохтори ҳарбӣ таъсису навсозӣ шуда, барои сарбозону афсарони қувваҳои мусаллаҳ шароити муосиру мусоиди хизмат фароҳам оварда шуда, ҷавонони Бадахшон аз тамоми гӯшаву канори вилоят, Дарвозу Ванҷ, Рӯшону Шоғнон, Рошқалаву Ишкошим, Мурғоб ва шаҳри Хоруғ бо ифтихор ба хизмат ба ватанмодар сафарбар шуданд. Арастуи бузургвор мегӯяд, ки алоқаи шадидтар аз меҳри ватан нест, ва гумон мекунам, ки имрӯз ҳамин меҳри ватан буд, ки имрӯз ҷавонони бадахшониро ҳам дар қатори дигар ҷавонони Тоҷикистони азиз ба ҳам овард ва имрӯз яке аз аввалинҳо шуда нақшаи даъват ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистонро сарбаландона ба иҷро мерасонанд. Ва имрӯз, албатта, ҳамаи ин пеш аз ҳама аз ташаббусҳои хастанопазири Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон маншаъ мегиранд, ки тамоми шароиту имкониятҳоро барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне, ба вуҷуд оварданд. Ва ман хурсанд аз онам, ки имрӯз фарзанди дуюми худамро ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне, раҳсипор мешавад ва албатта боварӣ ва итминони комил дорем, ки бо як сари баланд адои хизмати ватан намуда, ба назди мо, падару модар, бармегардад. Имрӯз мо, ҷавонон, ба хизмати муқаддаси ҳарбӣ мепайвандем ва вазифаи муқаддаси шаҳрвандии худро дар назди ватан ва модар адо менамоем. Хизмат дар сафи артиши миллӣ барои мо мактаби ҷасорат, мардонагӣ, масъулият ва садоқат ба ватан мебошад. Имрӯз сокинони Бадахшон собит намуданд, ки ҳифзи истиқлолият ва манфиатҳои давлатӣ на танҳо қарзи шаҳрвандӣ, балки ифтихори бузурги миллӣ аст. Ҷавонони вилоят ҳамчун сипари боэътимоди давлат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон шомил гардида, тамоми кӯшишу талоши худро барои ҳифзи марзу буми кишвар сафарбар мекунанд ва дар таҳкими сулҳу суботи ватан саҳми шоистаи худро мегузоранд. Муовини якуми раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз номи сокинони вилоят ба Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ғамхориҳои пайваста ва фароҳам овардани шароити мусоид барои хизмати ҷавонон изҳори сипос намуд. Падару модарони навдаъватшавандагон бо ифтихор изҳор доштанд, ки фарзандонашон ҳамеша бо садоқату мардонагӣ барои ҳифзи ватан омодаанд. Таъкид гардид, ки хизмат дар сафи артиши миллӣ на танҳо иҷрои қарзи шаҳрвандӣ, балки намунаи баланди миҳанпарастӣ ва эҳтироми арзишҳои миллӣ мебошад. Хизмат ба ватан дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ин қарзи шаҳрвандӣ ба ҳисоб рафта, аз ҳар як ҷавони бедордил ва бо нангу номус дар ин вазъияти мураккаби ҷаҳон масъулияти калонро тақозо дорад. Ман ҳам дар баробари дигар волидони навдаъватшудагон имрӯз писарамро барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон гусел менамоям. Маросими гусел бо расму оини хоси нонгазон ва барномаи фарҳангии пуршукӯҳ ҷамъбаст гардид, ки бо суруду таронаҳои ватандӯстона ба маъракаи даъвати тирамоҳӣ шукӯҳу шаомати махсус бахшид. Ҷавонони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо шиори «Артиши миллӣ рамзи қудрат, ваҳдат ва ифтихори тоҷикон» барои хизмат ба ватанмодар раҳсипор гардиданд. 1 октябр дар асоси фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мамлакат даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ оғоз гардида. Ҷавонони худогоҳу хештаншинос бо амри дилу виҷдон ба хидмати модарватан мераванд. Дар рӯзи нахустини даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи артиши миллӣ иҷроиши нақшаи даъват аввалин шуда дар ҷамоатҳои деҳоти Ворух ва Чоркӯҳи шаҳри Исфара 100% таъмин гардид. Ин дастовард аз ҳисси баланди ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ, худогоҳиву хештаншиносӣ ва нишонаи татбиқи сиёсати оқилона ва дурандешонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷамоатҳои деҳоти Ворух ва Чоркӯҳ далолат мекунад. Мо ҷавонон бояд ба ин ғамхориҳои давлату ҳукумат ҷоннисор бошем ва бо амри дилу виҷдони пок ба хизмати ватан модар раҳсипор шавем. Вақте мо сарҳадбон шуда ватани азизи хешро посбонӣ мекунем, хурду бузург орому осуда меҳнат мекунанд, зиндагии худро пеш мебаранд ва барои пешрафти ватан ҳиссагузорӣ мекунанд. Деҳоти Ворух як пораи хоки Тоҷикистони азиз аст. Фарзандони диловари Ворух ҳамеша барои муҳофизати марзу буми ватан омодаанд. Барои ман бисёр боиси ифтихор ва хурсандӣ ҳаст, ки имсол набири манам Зарипов Искандарбек ба хизмати ватан модар равона ҳастанд. Албатта, ҳифзи ҳимояи ватан барои ҳар як инсон ҳам қарз аст ва ҳам фарз аст. Дар ҷамоати деҳоти Ворухи шаҳри Исфара ба муносибати гусели наваскарон чорабинии идона доир гардид. Диловарони ворухӣ бо сарбаландӣ ва ифтихор аз ватандорӣ дар назди волидон ва ҳамдиҳагони худ паҳлӯ ба паҳлӯ дар саф истода бо ин иқдоми ҷавонмардона нишон дода тавонистанд, ки ба давлату миллати худ содиқ ҳастанд. Масъулини деҳоти Ворух ва собиқадорону волидони даъватшавандагон зимни баромади худ хизмат дар сафи артиши миллиро гузаштан аз мактаби мардонагӣ унвон намуда бо ифтихори зиёд изҳор доштанд, ки ҷавонони ворухӣ дар ҳимояи марзубуми меҳани хеш ҳамеша бояд дар сафи пеш бошанд. Вазъи имрӯзии кунунии ҷаҳон нишон медиҳад, ки мо бояд ҳамеша ба хизмати ватан модар омода бошем, марзу буми ватани азизро ҳимоя карда тавонем. Мо инчунин бояд дастовардҳои истиқлолро мисли гавҳараки чашм ҳимоя намоем ва барои ватан доимо ба хизмат омода бошем. Хизмат дар сафи артиши миллӣ мояи ифтихори ҳар ҷавонмард ҳаст. Хизмат ба ватан ҳам қарз асту ҳам фарз. Шахсе ки ватанашро дӯст медорад, модарашро дӯст медорад, бояд ба хизмати ҳарбӣ равад. Солҳои охир дар деҳоти Чоркӯҳ ба масъалаи тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ таваҷҷӯҳи хоса равона шудааст. Дар ҳар оила ҷавонони синни даъватӣ бо хоҳиши худ ба хидмати ҳарбӣ равона мегарданд. Ин нишонаи возеҳи ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ, ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. Дар рӯзи нахустини даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи артиши миллӣ нақшаи даъват дар деҳоти Чоркӯҳ 100% таъмин гардид. Аввалин ҳарфҳои ватандорӣ аз аллаҳои модар оғоз мешавад. Қавл медиҳам, ки хизмати ҳарбиро бо сари баланд ба ҷо оварда раҳматбиёри падару модар бошам. Шукрона мекунам, ки 3 нафар шогирди худро ба ҳифзи модар ватан гусел мекунам. Падар, модар ва омӯзгори хушбахт он аст, ки фарзандони содиқи ватанро дар рӯҳи ватандорӣ ва ватанпарастӣ тарбия намуда ба воя расонад. Авзои зудтағйирёбандаи ҷаҳон моро водор мекунад, ки аз ҳар вақта беш ватанамонро дӯст дорем ва барои ҳимояи марзу буми он ҳамеша омода бошем. Дар деҳоти Ворух ва Чоркӯҳ ба ин масъала ҳарчи бештар таваҷҷӯҳ равона намуда ҷавононро дар рӯҳияи баланди ватандорӣ тарбия мекунанд. Ҳамин буд, ки давоми 7 соли охир деҳоти Ворух ва Чоркӯҳ дар мамлакат нахустин шуда дар рӯзи аввали даъват аз иҷрои нақша мужда медиҳанд. Ин лаҳзаҳо мо баҳодурписарони деҳаи Чоркӯҳро ба сафи артиши миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон гусел карда истодем. Ҳамаи онҳо бо хоҳиши софдилонаи худ барои хизмати модар ватан рафта истодаанд. Меваи истиқлол басо ширин аст. Ин меваро бисёр халқу миллатҳо орзу доранд. Тайёрам барои ватан ҷони азизи худро фидо намоям. Бо оғоз гардидани маъракаи даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат, ҷавонони далеру шуҷоъ ва ватандӯсти деҳоти Ворух ва Чоркӯҳи шаҳри Исфара барои иҷрои қарзи шаҳрвандӣ омодагии худро изҳор дошта собитқадамона барои хидмати ҳарбӣ қадам бардоштанд. Чорабинии гусели наваскарон дар деҳоти Ворух ва Чоркӯҳи шаҳри Исфара бо риояи тамоми анъанаҳои дерин баргузор гардид. Барномаи рангини фарҳангӣ ба ин чорабинӣ шукӯҳу шаҳомати хоса бахшид. Диловарони ватан ҳамроҳи азизони худ то дергоҳ хурсандӣ намуда бо рӯҳияи баланд ба хизмати ҳарбӣ гусел карда шуданд. Дар ноҳияи Фархори вилояти Хатлон маросими тантанавии гусели даъватшавандагон ба сафи Артиши миллии Тоҷикистон дар сатҳи баланди идона доир гардид. Бояд гуфт, ки ҷавонони бо нангу номуси Хатлонзамин бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ, арзи садоқат ба ватану миллат ва давлати соҳибистиқлоли худ ба сафи Артиши миллӣ пайвастанд. Пас аз ифтитоҳи чорабинӣ баромадкунандагон зимни ироаи суханрониҳояшон ба ҷавонони далеру матинирода ва шуҷоатманд, ки аввалин шуда барои адои хизмати ҳарбӣ ба комиссариати ҳарбӣ ҳозир гардиданд, аҳсан хонданд ва иброз гардид, ки дар рӯзи аввал нақшаи даъват дар ноҳияи Фархор ба пуррагӣ, яъне 100% иҷро гардид. Ҳамзамон гуфта шуд, ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон мактаби бузург аст ва ҷавонони мо сабақи мардонагию шуҷоатмандиро бояд аз ин мактаб омӯзанд. Зикр гардид, ки бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ҷиҳати дар сатҳи баланди ташкилӣ ва сиёсӣ баргузор гардидани рӯзи даъватшаванда чорабиниҳои гуногуни сиёсӣ, фарҳангию маърифатӣ ва ҳарбӣ варзишӣ баргузор гардида, корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни аҳолӣ, аз ҷумла дар байни ҷавонон идома доранд. Гуфта шуд, ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҷавонон мактаби муқаддаси ҳаёт мебошад. Ҷавонони сарбаланди тоҷикро мебояд ба ватан содиқона хизмат намуда, барои ҳимояи марзу буми сарзамини аҷдодиамон бо ҳушёриву далерӣ ва мардонагӣ омода бошанд ва онро чун гавҳараки чашм ҳифз намоянд. Таваҷҷӯҳу ғамхориҳои пешрои миллат мо ҷавононро водор месозад, ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон софдилона хизмат намуда, ба халқу ватани хеш содиқона хизмат кунем. Ба комиссариати ноҳияи Фархор омада худамро номнавис карда мехоҳам, ки ба хизмати ватану модар равам. Соли ҷорӣ, яъне соли 2025, донишгоҳро бо баҳои хуб аъло хатм намуда, дар назди худ вазифа гузоштам, ки рафта хизмати ватан модарро адо намуда, баъд аз он бо сари баланд ба халқу ватани худам хизмат намоям. Бояд иброз дошт, ки дар чеҳраи ҳамаи ин ҷавонони матинирода ҳисси эҳтиром ва пос доштани арзишҳои миллӣ ва аз тамоми манфиатҳо боло гузоштани манфиати давлату миллат зоҳир мегардид. Дар Академияи идоракунии давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон тӯли 4 сол таҳсил кардам ва онро хатм кардам ва мехоҳам бо сари баланд ба халқу ватани худ, яъне падару модар, боз хизмат намоям. Ман ҳам мехоҳам чун дигар ҷавонмардони ҷасурворӣ хизмати ватану модарро адо кунам. Ҳамзамон волидайни даъватшавандагон зимни суханрониҳои худ аз дастгириҳои пайвастаи сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сохтори низомии кишвар ёдоварӣ карда таъкид намуданд, ки барои рӯз аз рӯз беҳтар шудани шароити хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ҳамасола тадбиру иқдомоти созанда роҳандозӣ мегардад, ки ҳамаи ин кӯшишҳо дар таҳкиму тақвияти иқтидори мудофиавии мамлакат заминаи мукаммал мегузорад. Ёдовар мешавем, ки ҳукумати мамлакат ҷиҳати боз ҳам рушд додан ва фароҳам сохтани шароити созгор барои сарбозону афсарони шуҷои ватан пайваста тадбирҳои мақсаднок андешида истодааст, ки бо дар назардошти таъмини шароити мусоид дар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар сол то сол сафи ихтиёриёни ҷавон ба хизмати ҳарбӣ меафзояд. Дар фарҷоми ҳамоиш ба хотири болидахотирии даъватшавандагон аз ҷониби кормандони бахши фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фархор бахшида ба рӯзи даъватшаванда барномаи зебои фарҳангӣ пешниҳоди аҳли нишаст гардонида шуд. Имрӯз дар қисми ҳарбии Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони рӯзи даъватшаванда маъракаи гусели наваскарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ноҳияҳои минтақаи Рашт баргузор гардид. Майдони қисми ҳарбии қушунҳои зудамали Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар ноҳияи Рашт намуди идона дошт. Дар ин рӯз садҳо нафар даъватшавандагони ноҳияҳои минтақа барои шомил шудан ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ҳозир шуданд, то дар назди ватан қарзи шаҳрвандии худро сарбаландона адо намоянд. Дар ҳамоиши рӯзи даъватшаванда намояндагони ноҳияҳои Рашт, Тоҷикобод, Сангвор, Нуробод, Лашт, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, Вазорати мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, падару модарони даъватшудагон ва собиқадорон иштирок карданд. Дар рӯзи аввали гусели ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонони ғаюру далери манотиқи ноҳияҳои минтақаи Рашт бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва садоқати беандоза дар роҳи ватандорӣ омодаанд, ки ба сафҳои қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шаванд, шарафмандонаву ҷавонмардона хизмати модар ватанро иҷро намоянд. Дар чорабинӣ масъулони сохторҳои давлатӣ баромад карда наваскаронро ба хизмати содиқона, рафтори намунавӣ ва зиракии сиёсӣ даъват карданд, то хизмати ватанро сарбаландона адо карда ба назди падару модари хеш баргарданд. Имрӯз ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар мегардам ва шукронаи он мекунам, ки мо имрӯз давлати миллии худро доро ҳастем ва бо азму талоши созанда зери роҳбарии хирадмандонаи Пешвои муаззам муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сӯи ояндаи босаодат ва дурахшон пеш меравем. Хизмат намудан ба ватан модарро шараф медонам, зеро ин мафҳум бароям азиз ва муқаддас мебошад. Аз ин рӯ аз ҳамаи ҷавонон даъват менамоям, ки барои хизмат намудан ба ватани соҳибистиқлоламон тайёр бошанд. Бештари даъватшавандагон баъди хатми донишгоҳҳо барои ҳифзу шарафи ватандорӣ дар рӯзи якуми даъват ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ шомил гардида, онҳо ба хотири ҳимояи марзу-буми ватани аҷдодиямон хизмат карданро пеш гирифтанд. Ҳамчун як ҷавони содиқ ба ватан бо сари баланд изҳор менамоям, ки баҳри ҳимояи миллатам ҷавонмардона хизмат кунам. Ман ҳамчун фарзанди содиқи ин сарзамин қасам ёд мекунам, ки номуси шарафи ватанро ҳифз намоям. Хизмат ба ватан на танҳо иҷрои қарз, балки нишонаи мардонагӣ ва ватандӯстӣ мебошад. Дар ҳамоиш ба наваскароне, ки курси ронандагиро хатм карданд, шаҳодатнома супорида шуд. Хизмат ба ватан қарзи шаҳрвандии ҳар як ҷавонмарди ватандӯст аст. Ин аст, ки наваскарони ноҳияҳои Лахш, Тоҷикобод, Рашт, Нуробод ва Сангвор бо ин ҷасорату ватандӯстии худ шоистаи таҳсин мебошанд. Хизмат дар сафи артиши миллӣ мактаби бузурги ҷавонмардию шуҷоат, далерию садоқат ва исботи муҳаббату самимият ба ватани азизи худ мебошад. Ман, Маҷидов Маҳфизулло, имрӯз ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил гардидам ва ваъда медиҳам, ки хизмати модар ватанро ҷавонмардонаву шарафмандона иҷро менамоем. Дар чорабинӣ наваскарон аз ҷавонон даъват ба амал оварданд, ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ифтихору ватандӯстӣ буда, онро танҳо ҷавоне пеша менамояд, ки ҳисси баланди ватандӯстӣ дошта, барои ҳимояи марзу-буми ватани аҷдодии хеш ҳамеша омода бошанд. Дар фазои тантанавӣ даъватшавандагони ноҳияҳои минтақаи Рашт нақшаи даъвати тирамоҳиро дар рӯзи аввал зиёда 100% иҷро карданд. Дар анҷоми ҷамъомад ҳунармандон бо барномаи рангини хеш хотири аҳли чорабиниро шод карданд. Артиши миллӣ дар солҳои истиқлолияти давлатӣ таҳти роҳбарии сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳи пурэфтихореро тай намуда, аз лиҳози маҳорати низомӣ ва иқтидори мудофиавӣ ба комёбиҳои зиёд ноил гардидааст. Ҳукумати мамлакат баҳри фароҳам овардани шароити созгор барои сарбозону афсарон пайваста тадбирҳои мушаххас меандешанд. Дар заминаи татбиқи фармони сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ба эҳтиёт рухсат кардани хизматчиёни ҳарбие, ки муҳлати муқарраргардидаи хизмати ҳарбиро адо намудаанд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1998-2007 ба хизмати ҳарбӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон чорабинии рӯзи даъватшаванда баргузор гардид, ки дар он ҷавонон бо рӯҳияи баланди худшиносии миллӣ ва ватандӯстӣ барои адои хизмати модарватан раҳсипор шуданд. Дар ноҳияи Вахши вилояти Хатлон ба муносибати гусели ҷавонони синни даъватӣ ба хизмати ҳарбӣ бо иштироки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, фаъолон, даъватшавандаҳо, падару модарон ва дӯстони онҳо чорабинии бошукӯҳи рӯзи даъватшаванда доир гардид. Ҷавонони ба ору номус ва ватандӯсти ноҳияи Вахш баҳри ҳифзи марзу буми кишвар садоқат ба ватан ва омодагии худро барои шомил гаштан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон нишон дода, дар рӯзи якум нақшаи даъвати ҷавонон дар ноҳия 109% иҷро гардид. Худро хушбахттарин шахс меҳисобам, чунки имрӯз фарзанди ман бо нангу ору номуси ҷавонмардии хеш камари ҳиммат баста ба хизмати ватан модар меравад, то ки модарон мо осуда бошем. Ба ҳамаи модарон таъкид ба амал меорам, ки фарзандони худро ба хизмати ватан модар равона созанд, чунки дарси мардонагиро дар хизмати ватан модар меомӯзанд. Тасмим гирифтам, ки баъди хатми донишгоҳи шаҳри Бохтар ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон рафта хизмат намоям. Қарзи шаҳрвандии хешро дар назди модар ватан иҷро намуда, ба сари баланд ба пеши падару модар баргардам. Зикр гардид, ки натиҷаи заҳмату талошҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст, ки сол аз сол шароити хизмат дар қувваҳои мусаллаҳ беҳтар гардида, афсарону сарбозон дар ҷузъу томҳои кишвар хизмати ҳарбиро сарбаландона анҷом дода, ба назди падару модар бармегарданд, ки ин мояи ифтихору сарфарозии ҳар як волидайн мебошад. Мавриди зикр аст, ки сокинони ватандӯсти ноҳияи Вахш бо шукргузорӣ аз тинҷиву осудагӣ дар кишвар имсол ҳам ҷиҳати иҷрои саривақтии нақшаи даъват ба хизмати ҳарбӣ ташаббуси ватандӯстона нишон доданд. Ба хоҳиши худам ба хизмати ватан модар меравам. Аз оилаи мо ду бародарам қарзи шаҳрвандии хешро иҷро кардааст ва ман ҳам ба монанди бародаронам ин мактаби мардонагиро гузаштан мехоҳам ва ба ҳамсолони худ гуфтаниам: хизмат шараф аст. Пас биёед сарбаландона ба хизмати ватан модар рафта марзу буми ватанамонро ҳимоя намоем. Имрӯз бо ҳамсолони худ мо ҷавонон тасмим гирифтем, ки қарзи шаҳрвандии худро дар назди давлати худ содиқона адо намоем ва пас аз хатми хизмати ҳарбӣ ба назди падару модари худ баргардем ва ба дигар ҷавонони кишвар гуфтанӣ ҳастем, ки ин ватанро танҳо мо ҷавонони кишвар метавонем ҳимоя намоем. Роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш аз омодагии ватандӯстонаи даъватшавандагон ҷиҳати хизмати ҳарбӣ дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ватанамон изҳори миннатдорӣ намуда, саҳми падару модарон, раисони маҳаллаҳо, ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, муассисаҳои таълимӣ ва дигар масъулони марбутаро дар тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва ҳисси масъулиятшиносии онҳо дар ҳифзи марзу буми кишвар муҳим арзёбӣ намуда, таъкид дошт, ки маҳз дар ин замина дар рӯзи нахустини маъракаи муҳими сиёсӣ даъвати тирамоҳии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ аз ҳисоби ҷавонони бонангу номуси ҷамоатҳои деҳоти ноҳия нақшаи даъват пурра иҷро гардид. Фарзанди худ Нуралиев Шоҳрухро, ки мисли ду бародараш ихтиёран ба артиши қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шудааст, онро гусел карда истодам. Аз кулли ҷавонони ноҳияи Вахш даъват ба он мекунам, ки онҳо ба қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуда барои ҳифз намудани марзу буми ватанамон ҳамеша тайёр бошанд. Дар идомаи чорабинӣ ҳамчунин дигар иштирокдорон, аз ҷумла даъватшавандаҳо ва волидайни онҳо дар мавзӯи хизмат ба ватан модар андешаронӣ намуда, ҷавононро ба ватандӯстӣ, хештаншиносӣ ва садоқатмандӣ ба давлату миллат ҳидоят намуданд. Бо мақсади ҳавасмандиву рӯҳбаландии даъватшавандаҳо аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ташкилоти мададгори мудофиа курси ронандагӣ ташкил карда шуда буд, ки онро ҷавонон хатм карда соҳиби шаҳодатномаи ронандагӣ гардиданд. Дар идомаи чорабинии тантанавии гусели даъватшавандагон ба хизмати ҳарбӣ чун анъанаи нек маросими нонгазони наваскарон доир гардид. Хушбахттарин модар ҳастам, чунки ду фарзанди азизам Рамазон ва Маъруфҷонро тавонистам меҳру муҳаббати ватан модарро дар дилашон ҷой кунам. Ҳар дуи фарзандам бо хоҳиши худашон ба хизмати ватан рафта, вазифаи шаҳрвандии хешро иҷро намуда, сарбаландона ба зодгоҳашон баргаштанд. Хизмат ба ватан ин шарафу мардонагии ҳар як ҷавонмардро нишон медиҳад. Дар идомаи чорабинии бошукӯҳи рӯзи даъватшаванда аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш барои ҷавонони қавиирода ва ба ору номус дастархони идона ороста шуд. Дар фарҷоми чорабинӣ ва гусели даъватшавандагон ба хизмати модарватан ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳияи Вахш барномаи мукаммали консертӣ, ки аз суруду таронаҳои ватандӯстона, пойдории сулҳу субот ва истиқлолияти комили ватан иборат буд, пешниҳоди наваскарону иштирокчиён гардонида шуд. Ҳамин тавр сокинони шарафманду ободгари ноҳияи Вахш бо нишони ифтихору сарфарозӣ ва бо шодиву фараҳ фарзандони худро ба хизмати ҳарбӣ гусел намуданд.